салом алайкум дӯстони азиз, мо дар саргаҳи дарёи Зарафшон қарор дорем. Якчанд бародаро аз деҳаи Зеробод, як бародар ва модар ба дарё рафтагӣ ҳастанд, дар ҷустуҷӯ қарор доранд. Ҳар як инсоне ки агар ҳамин ягон нишона мебинад, ягон нишонаҳои мурда, умуман дар дарёи Зарафшон кадом вақту соате ки набошад ягон мурдаро ки дидед, дар зери комментария хабар диҳед ки мо эълон кунему. баъзан бародаро сарсониву саргардонии лаблаби дарё гаштанро одами гаштагӣ медонад, умедворӣ чизи ганда мегӯянд. Ҳар як сиёҳӣ, ҳар як кундаву ҳар як чизе ки дар дарё мебояд аз паси он давон то ҷои дидану то ҷои дилпур шудан меравад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам ки ҳар як инсоне ки ягон нишонаву ягон зоғ шиштанҳову каргаз шиштанҳову сиёҳиву сафедию ҳар чизе ки мебинед дар зери комментария хабар диҳед бо рақамҳои мушаххас ки ҳамин мардакҳо сарсону саргардон нашаванд, мо эълон кунему мурдаҳошона ёфта гиранд. Ман бародарои Зеробод ҳастам. Ҳама бародари худамо илтимос ҳамин кора